ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз бо Аловуддин. имрӯз дар меҳмонии мо ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, ҷоизадори ҷоизаи байналмилалии ситораҳои иттифоқ звёздное сотрудничество, акаи азизи мо, бародари азизи мо Муҳаммадалӣ Маҳмадов. хуш омадед ака. ки таклиф моро шумо қабул кардед, серкор ҳастед дар ин рӯзҳо, вақт пайдо карда омадед. мо шуморо ба барнома хуш омадед мекунам. Ташаккур ҷони ман ҳастед. чун таманно мекунам ки ака ҳамеша шумо дар ҳар ҷое ки бошед муаррифгари фарҳангу адабиёти мо, синамои мо ҳастед. яъне ки шумо сафири фарҳанги мо ҳастед дар дигар кишварҳо. ҳамин хел серкор бошед, ҳамин хел шуморо даъват кунам ва хуш омадед боз якбар дигар. Ман аз номи тамоми тамошобини республика, аз номи ҳама имрӯз табрик мекунам Аловуддин. имрӯз рӯзи таваллудшона ин каса. Зинда бошед. Аловуддини ҷон, ҷони ман ҳастед. салом бошед. Ташаккур барои меҳрубониятон. хуш ака, мо чӣ тайёр мекунем имрӯз? Мо имрӯз бояд як аз ҳамон макаронпалов бо синамо ки шумо аз ҷавонӣ даъват шудеду сару кор дореду ва яке аз ҳунармандони шинохтаи синамо ҳастед ва яъне ки аз синамо ба ҳамин мартабаҳо расидед, шуморо дӯст медоранд ва касе ки Муҳаммадалӣ Маҳмадов гӯяд ҳамеша мегӯяд киноактёр. бале ҳунарпешаи синамо. ва шумо гуфтед ки хӯрокпазиро фақат хӯрданашо нағз мебинам. масалан яке аз бародарони шумо, дӯстони шумо, устоди шумо ки шуморо ном мебаред, акаи ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон Маҳмадҷонов, бисёр мисли шумо барин ҳамин хӯрокпазир, ки шумо сафарҳое ки мекунед ҳунарӣ дар он ҷо, албатта гурӯҳи синамо худашон тайёр мекунанд, баъзе вақт мешинанд ва оши нағзам мепухтанд. шумо медонед вақте ки гурӯҳи эҷодӣ ки вақте ки экспедитсия гуфтани як чиз мебурем дигар ватанҳо, дигар давлатҳо, дигар меҳмонхонаҳо дар он ҷо, баъд пеш рафта ягон чойхонаро интихоб мекардем. баъд пеш аз сиёмка сар кардан чойхонаро интихоб мекардем, барое ки баъди сиёмка, баъди филм ба навор гирифтан ҳамон рӯз бегони ҳамамон ҷамъ мешидем, ягон хӯроки ошами дамнамаеми, ягон гӯшбирёнаеми, ягон чиземи. баъд суҳбат, асосан суҳбати пага чӣ хел филма ба навор гирифтан, ана ҳамуҷа дар сари ҳамун дастархон ҳама пухта мешид. бале, бисёр хуб гуфтан акаи Муҳаммадалӣ. бисёр суҳбатҳо дар гирди дастархон ҳал мешавад. ҳатто хозгориам ки рафтем ҳамун ҷо ҳал мешавад. ман як чиз барои шумо, барои тамошобин, ман нони сафедаи хлеби сафедаи шумо медонед, ин барои ҷавонон туғри мебиёяд, барои ҷавонон. лекин барои пиронсолон умрши аз 40 боло мардинара ҳамин нони сиёҳ хӯрдан дар кор аст. ин дар китоби Абуалӣ Сино ҳам навиштагӣ. мана ҳамин нон мисол як каҳе ки барои гова метиҳанд, каҳе ки ҳеҷ фоида на витамин дорад, шикамаш як чиз пур шавад, ҳамин нони сафедаи ин витамин надорад. нони сиёҳ, нони ҷавӣ витамин дорад, вай дорувай. барои ҳамин ҷа нони сафед монда, намина огоҳ кунам барои тамошобини худам, барои халқи худам ки ҳамин кора бикунам. биё ман чира майда набошад? гӯшта шумо тарзи майда кардан шумо ба шумо майда кардан мегирам, ту суҳбата бурдам ки мо суҳбати мо гарму ҷӯшон шавад. гӯшта майда мекунем. ин як макаронпалов мешавад, мисли макаронпалов. макаронпалов тайёр мекунем. ака Муҳаммадалӣ, лабаҷон, ин саволҳоро борҳо ба шумо додагӣ ҳастанд. синамо, ман медонам ки шумо бисёр устоди хуби навохтани асбобҳои зарбӣ ҳам ҳастед. яъне дар як фаъолияти кориятон дар як гурӯҳи эстрадӣ ҳам буд. яъне ки шумо аз фарҳанг ҳамин хел оҳиста оҳиста зина ба зина омадед. аз куҷо яке синамо дар охш пайдо шуд? дар вақтиш омӯзишгоҳи бадии тамом кардагӣ будам ва баъди хатм кардани омӯзишгоҳи бадӣ ҳатто як 3 сол барин, 3 сол ёки 4 сол дар он омӯзишгоҳ мана мондан ҳамчун муаллим. ман муаллими расм, композитсия ва живопис, композитсия и графика. ҳамин чи муаллим мекардем, дарс медодем дар омӯзишгоҳ дар худшон. баъд аз он тайёр мекардем мо талабҳоро, тайёр оне ки дар
ҷавоное ки дар ман мехонданд мо вайёро тайёр мекардем барои институти архитектура дохил шидан. баъд аз он дигар институтҳои масалан расоми Тошканд ё ин ки Ленинград ё ин ки Москав бовар кунам байни 3 сол чӣ талабае ки баровардагӣ будам аз таги дасти ман ҳамашон дохил шиданд, ҳама дохил шиданд, ки дар архитектура, ки дар институти расомӣ, ки дигар давлатҳо дигар чӣ. Ман фикр маълими бадам набудам. ва ҳатман бисёр вақт коргардони филмҳо, синамо меояд интихоб мекунад як ҳунарманде ки масалан ба ҳамун қаҳрамони филм бисёр мувофиқ аст, наздик аст ва шояд ҳамин хел шуду омода шуморо ба тоҷик филм овардан. Не, хайр ман рости гап ҳамон вақте ки мана якум бор таклиф кардагӣ буданд, ман дар факултети таърихи университети давлати Тоҷикистон мехондам ман. Баъд як рӯз як бегонӣ як духтарака хафа кардагӣ будам 2 нафар. Қатъи ҳамуно ҷанг шидем мо. Зад хурд шид. Ман як духтарака ман худам танҳо ва ё 2 нафар. Ҷанги ганда шид да. Шапошапа ками хел чи баъд як ман бехабар ҳамин шапошапаки мора як кас номшон Марат Арипов як режиссёри бузург ҳамина дида будааст. Ҳамина дида будааст. Баъд як рӯз дарс хонда истодам дар университет ки як нафар омадан режиссёри дуюм худшона маърифӣ карданд. Баъд гуфтанд ки ҳамин шуморо киностудия таклиф карда истоданд як гузаре вақти ёфте як баъди дарс як гузаре. Баъд баъди дарсҳо ҳақиқатан омадам киностудия ки як гуфтанд кадом утоқ, кадом кабинет, кадом чӣ ки дар он ки бинум Марат Орипов дар онҷа шиштагӣ. Хай салом кардем ва хай ман Марат Абуали Синоро бозӣ кардагӣ, Рудакиро бозигӣ, чандин актёри бузург. Ман умуман мегӯям ки ҳамчун кинои тоҷик дар бигем ҳамчун актёр бой дод ки Марат ба режиссёрӣ гузашт. Режиссёри бузургам будам, режиссёри хубам будам, лекин актёр мартабаи актёри вай назар ба режиссёр чӣ қадар баланд буд. Да. И ҳамун кас баъд гуфтанд ки ман савол додам, гуфтам чӯ шумо ман ба кино сару кор надорам, ман дур аз кино ҳастам, ман ин чизора. Лекин вай мана дар 2 чиз дидагӣ буд. Дар саҳнаи вақте ки ман ансамбли эстрадида бозӣ мекардам, ман як ансамбл ташкил кардагӣ будам. Дар худи назди ҳамун чиза? Не, ин ансамбл дар мо махсус студия доштем, дар студия репетитсия мекардем, баъд дар кинотеатри ҷомӣ, дар боғи вай чи вақта Ленин, боғи Ленин, баъд боғи вай чи ҳарбиё да хонаи афсарон, да хонаи афсарон унҷа да. Баъд аз он роҳи оҳан як клуб доштанд, ҳамонҷа бошем кор мекардем. баъд ҷавоно бисёр моро дӯст медоштанд, бисёр як гап бизанам, бовар кун он машҳурию он шинохтае ки халқ меҳрубонӣ мекард дар ҳаққи ман дар ансамбли Бӯстон, ман дар кино ина пайдо накардам. ҳама гуна таом бо шедрае лета бомазза мешавад. Инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. Рецепти таомҳои худро бо шедрае лета ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. Муфассалтар дар сомонаи шедрае лета .tj. бинандагони азиз, хотиррасон мекунам ки сарпарасти кулли барномаи мо ин ҷамъияти саҳомии журавои комбинат ва маҳсулоти шедрая лета мебошад ва мо метавонем дар вақти тайёр кардани ғизое ки тайёр мекунанд акай Муҳаммадалӣ аз шедрая лета истифода барем. Аҷоиб мешавад, бо беҳтар мешавад. Хеле хуб. Ана ҷураҷон баъд аз он ман савол додам ки чӯ шумо мана таклиф карде? Вай гуфт ки якумш ман тира дар саҳна дидагӣ будам, вақте ки ту менавохтӣ ин якумш, дуюмш гуфт ман дидам ки чӣ хел ту ҷанг мекунӣ. Ман гуфт ки ман ҳозир якта қаҳрамон дар филм дорам, як ҷангараи вай. Ҳамун ту гуфт бисёр тухӯрӣ омода истодӣ, баъд меҳрубонӣ кард мана ҳамун роля доду. Рости гап 3 моҳ пеш аз сар кардани филм мо репетитсия кардем. 3 моҳ ман вая азоб додам, 3 моҳ вай мана азоб дод ки ин касба омӯхтану ёд гирифтану чӣ. Одамо 5 сол мехонанд, мо 3 моҳда аз худ кардем ин касбо. Акай Муҳаммадалӣ, ман бисёр аҳамият метиҳам бозиҳои шуморо, ҳунарнамои шуморо. Медонед, хуби он аст ки шумо мактаби хуба гузаштед. Яъне нақше ки шумо меофаред вай чӣ хел аст ки табиӣ аст, вай воқеӣ аст. Ягон сохтакорӣ дар он ҷо нест.
هر یک قهرمان میفرد میگه که عیناً باید همین خیل باشد. یعنی که همون چیزی که بیشتر ما میآموزیم از استادا و یک وقت شتامپ هایی که با خود میگیریم در همین شما نیست. و خیلی خوب که طبیعت به شما باز خدا به شما نطق خیلی خوب هم داده است. نطق خوب، سیمای خوب، و مکتب استاد مراد عالی و شما خیلی خوب است که درس دادن. یعنی که در همون خودی قهرمانتون یک مکتب اکتوری هم بودن، آموختنی. شما میدونید خیلی یک خوشبختی این بود که بعد همین فیلم ما اون وقت در SSR در دولت شوروی رئیس کمیته KGB SSR گویم اندروپوف بود. بعد وقتی که این فیلم ما گرفتیم این جایزه به نام زرژینسکی این جایزه دولتی بود. دولتی SSR بود. همین فیلم صاحب همین جایزه شد در فستیوال. برای ما یکم رولی من بود راستیگم چخیل شد پروردگاری کریم هم خیلی یک توری آورد که بهترین رولی لوچه مشکل رول در یکم فیلم علاقه یکم فیلم ده همون سر شده دیگر بعدم چین فستیوال و دیگر نمایش و دیگر فیلم و بعد این همش عیبی مرد اوری پروید ما از روی استاد شد باشه در همین روزهای بهاری که چنین یک صنعتکار رو برای ما مثلا در عالم سینما نه تنها کشور ما بیرون از آن و ما مثلا آوردن تربیت کردن دیدن اینا استاد گوهرشناس بودن اونا میدیدن حس میکردن یک به فکر ما شما در انسامبل چی می‌نوشتید که به سوال می‌خواستم بله پس همون ضربه ها از همون با شما می‌دونید بهترین یکی از بهترین بگیم برابانشیک بگیم اگر برابانشیکی بهترینی اوسیو من بودم راستی گابین به شوخی به چی من هر کسبی که گرفتگی بودم با یک نقطه قله بلند آورده رسوندم موندم بعد از دیگر کسب سر کردم در رسومی میدونید در کوبا فستیوال جوانان بود من یک 6 تا پلاکت رسم کشیدگی بودم از همین 6 تا پلاکتی که من رسم کشیدگی بودم 4 پلاکتش در تمام جهان پخش شد فستیوال مثل یک молодежь студентов میگفتن در کوبا بود این فستیوال باید من کوبا میرفتم لیکن котиби ЦК اون وقت یک نامشون نمیگیرم یک کسی دیگه بودن گفتن که محمدعلی کمک کلانسولی ما ترا یک توفا میکنیم دیگر کس در جای تو و فستیوال میبینم یک کس یک جورش فرستان از ما قریب 2 برابر کلانتر و پیرتر بود و یا فرستان ها گفتم اوشا چی گفتی شدر لیتا بسیار طعم نازک و قیماقی یعنی که از این میتونیم یک 100 گرمش کفایه است استفاده بریم میدونی از گوشت نگاه کرده خیلی انداز بله حاضر کرد میشود روغن ویران نمیکنه روغن وای شما یک ضرب المثل خوبی گفتید از کی روسیه کی برای تیار کردن کاشه یعنی не испортишь بله кашу масло не испортишь بله خیلی خوب انا میخیل جوره جان پس ما میتونیم مرد عالی رو بگیم که اولین استاد اولین راهنما در سالهای مرد بودن شما میدونید بعد از اون با یک چیز دیگه هم بود مادرشون توفا فاضلو بودن بله ارتیست خلقی SSR بودن و یک استادی بزرگ بودن برای توفا самолет از دیگر دولت‌ها میفرستوندن که توفا اپر گرفته برن همون معرکه‌ای که وای دیگر دولت‌ها با میگه و یک اسکیاچی بود وای شوخی که وای میکرد تو میدونی هر کس شوخی وای برداشتن نمیتونست بعد یک زبانی تیز داشت وای زنک انا میخیل دکن شیشتگی ما ریپیتیسه کردیم انا میخیل شیشته نگاه میکرد با وقت من از مرد نی از همون دیدی همون کامپیر همون زنک من میترسید اینا موی تنم خیست با وقت با خاطر آمد موی تنم خیست من انا خیلی زن بود اکتریسه بزرگ بود یکی از شخصیت‌های تئاتر سینما من میگم که یک خوشبخت‌ترین انسان که اکنون در چخیل گم همین پای قدمی اول معلومت کیه در کدام دست میغلطی کی قطعی کار سر میکنی اکنون خوشبخت‌ترین گفتم که یک چی که همین مرد بوده ما همین کار سر کردیم همراه همین چی را بعد از اون همین این فیلمتون کدام فیلم بود که محمد نامش با روسی سرلبا دوبلیتم بود خوشاتیر بله خوشاتیر یک انسانی که از
пеш ватана гум кардагӣ буданд аз дигар давлат баъд ватан баргашта мебия ватан пайдо мекунад дар тоҷикистон як марди чиро бозӣ кардем бе камакак зиёдтарам андозем чӣ гап надорам баъд аз он як чӣ мераванд кисловодск як дар краснодар як дом отдых як ҷои истироҳат қатъи як ҷураш мераванд ҷурашон номаш фамилияшон Коган буд номашон фаромӯш кардам баъд як рӯз гашта омадам баъд Коган хонамон меҳмонӣ омад гуфт Муҳаммадалӣ ту медонӣ чӣ ҳамин филми стрелба дуплета филми шуморо гуфт дар ҳамон кинотеатри мо барои одамое ки дам гирифта истодан намоиш кардан пешниҳод кардан нишон додан гуфт вақте ки филм тамом шид гуфт падарат аз ҷош хесту гуфт ки ана ҳамин қаҳрамон ҳамин роли бозӣ кардагӣ гуфт бачаи манай яъне фахр кард ана ҳамуҷа ман фаҳмидам ки қабул шид яъне ки падар дуо додан да ана ҳозир акн ин равған ки камакак об кишид ки сир кишид ана ин пиёза мо дар ҳамин равғане ки шумо пешниҳод кардед Муҳаммадалӣ ҳамин гуфти мардуми чиз ки реаксияи мардуми Кӯҳистон ҳамин хел аст шумо гуфтед пеш назарам ҳамон филми отец солдат омад сукин син это же мой син ифтихор карда гуфта син падари ман аст ана ҳамуҷа ҷураҷон падар тан доданд ки ҳамин сағира хаякн баъд аз он дигар чӣ хел бигӯм инам як кавдои падар буданд барое ки як кавдои падару модар дар зиндагӣ ягон кор пеш намеравад ҷураҷон ина ҳатман барои ҷавонон гуфтана кардан дар кораи ман метавонам бо чӣ дар ин миён медонӣ чӣ тайёр мекунем ҳозир камакак помидор майда мекунем ҳаминҷа баъд меандозем инам чи кабутӣ камакак майда мекунем меандозем укроп камтар укроп аз ҳама намудишакашни ками райҳон хорошо баъд аз он яъне ки филм ки сар шуд рафт дигар даъват шуду шуморо баъд тои собир таклиф карданд баъд саидо қурбонов вита мирзаянц умуман дар тоҷикфилм ҷанба аст ман як рӯз ҳисоб кардам як 30 филм бар ин 30 филм зиёдтар кор кардагӣ бозӣ кардагӣ будам қатъи ҳамаи практически ҳамаи коргардоно ҳама режиссёро қатъи ман кор кардагӣ ғайр аз ки режиссёри он вақт оператор буданд лекин баъд режиссёр шуданд мирзаянц не ки акаи давлат назар ҳамуно қатъи ман чӣ накардам сёмка накардам ин хел дигар ҳамашон қатъи бачаҳо қатъи ҳама қатъи амана як баёд овардем ба ҳамин даъвати устоди азизи мо акаи Муҳаммадалӣ ҳама коргардонҳое ки дар синамои тоҷик кор карданд аз Марат Орипов Тоир Мухторович Собиров аз масалан худи режиссёрҳои ҷавонам кор кардем онҳо хато накунам Фарҳод Абдуллаев буд Фарҳод Абдуллаев Далер раҳмат кор кардагим аз ин ҷавоно баъд аз ҷавоно ин ки Маҳмадрабӣ қатъи кор кардагим аз ин ҷавоно қатъи ҳар як филм ин як имтиҳон аст як дунёи нав аст як дарс аст барои актёр дар баробари Марат Орипов ато Муҳаммадҷонов ду нафаре ки мисол ба дили ман наздик буданд чанд сухане мегуфтед кай вохӯрдед шумо медонед ҳатто шӯхам кардед ки ато ака мегуфтанд ки ҳамин бачаи манам Муҳаммадалиҷон бозӣ кард ман падарак бошам як филм ҳамроҳ ғалтидагӣ будем дар филми чашмаи гӯё боша не ба фикр ман унҷа набуд чашмаи гӯё баъд вай як филм ман бачаша бозӣ яке аз фарзандои он каса бозӣ кардагӣ будам шумо медонед вай қатъи кор кардан ин як кайфият буд барои актёр аз шумо медонед вай пасил меган партнёр меган ва як партнёри бузург буд вай қатъи бисёр осон буд кор кардан медонед вай як дар як секунд импровизатсия мекард ва ям саҳнара чӣ кардан баъд як шахси актёри бузург буд ту медонед то ҳамин рӯз ман намедонам аз вай бузургтар ҳаст актёр ё нест барои ман вай
чӣ хел ато бозӣ мекарду чӣ хел вай худшад медошту чӣ хел пешниҳод мекарду чӣ хел вай роля аз ёд мекарду чӣ хел роля кор мекардам ӯ роля ман хеле надидам ту медонӣ баъд аз он мегӯянд ку калима верю не верю бовар мекунам ки бовар намекунам ҳар як сухани гуфтагӣ вай як муҳр бар ин задагӣ ту медонӣ дар ҳамун роля дар ҳамун филма дар ҳамун чӣ вай бовар мекунӣ вақте ки он қадар чашми калонам надошт он чашмакоша нигоҳ мекунӣ худо тавба кардам як дунёи чашми вай медонӣ барои ҳамин акн вай баъд гуфти шумо кадом вақте ки дигар филмода як дута сета филми дигарда сабаб ҳамун кас шидан ки мана таклиф кардан ба сабаби он ки онҳо гуфтанд ки дар ҷое ки писар дар кор мешавад барои вай баъд мегуфт ки Маҳмадалиро гап занед бия ба чӣ мана бозӣ кунад шумо гап мезанед шумо худатон намедонед намедонед ки аз як тараф намоён аст ки шуморо ҳамун ба қавли мардум ки камоли ҳамнишин бар шумо асар кард дар баъзе корҳои шумо суханронии шумо ҳамун тамкину чизатон ҳамин чизи ака ҳатто ҳис карда мешавад ки шумо ҳамун як чизи ҳамун вазни ҳамун чиза доред ман ин аҳамият надодам намедонам мо ки камтар нақшофарин мекунем сипотар дидем дар шумо ки аз тараф мумкин дар шумо ҳамин чиз дида мешавад ака яъне ҳамун чиз баъд ҳамун як лаҳзаи хеле хуб аст дар филми чашмаи гӯё баъд баҳс мешаванду як ҷои манзари хуб да шумо филмбардорӣ кардед медонӣ ҳам дар регар чанорҳои хуб буд як чиз дар регар будем ҳам шаҳрчаи регар гирди атрофи регаре и баъд файзобод кӯҳистони файзобода сёмка кардагим мегӯям ки чанорош маълум буд ки ҷои баъд ҳамунҷо шумо баҳс мекунану онҷо шӯҳрат эргашт буд филмҳои хубам буданд чӣ хел филм мегирӣ шумо ба ҳамун чизатон мебардоред бо ханда ба фикр чанд дубл бошад мошина мебардореду бо табассум бо ханда бо ҳамун як чизи ҳамун ба фикрам якум бор миёни ман шикастагӣ ҳамун вақт не ман миёни дисти маиб шидагиай ба сабаби ин ки дар филм аз асп ғалтидагим аз мототсикл ғалтидагим аз бомб ғалтидагим аз дарахт ғалтидагим акн вай муаллимон тоҳир собиров каскадёром буданд каскадёро медони чӣ мегӯянд маҳмадалиҷон бачем шом кунам каскадёра худа дигид ку задангир бачем дар байни гурӯҳ дар байни духтаро бачаҳо шидагӣ дигар ҳаво ки мебардошт набошад ин як беақлия вай кори каскадёра режиссёр ки гап зад ҷонта щедрое лето сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз 6 сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои волна бурд намоед тафсилот дар сомонаи щедрое лето tg ё ин ки телефони 400 500 400 як дӯстам ҳамун рӯзҳое ки филми бригада мерафт баъд гуфт ки мо як гурӯҳ тоҷикон нишаста будем дар сафарҳои хориҷӣ ногоҳ ҳамин филми бригада шуд мо тамоман интизор набудем ки дар филм акаи Муҳаммадалӣ ба забони тоҷикӣ бо шеър мегӯяду мо оби дида рехтему ифтихор кардему хурсанд шудем як гап дар ин ҷо буд ки дар ҳамун филм умуман дар русия вақте ки аз осиё актёрора таклиф мекарданд ё ин ки узбекора таклиф мекарданд ё ин ки қазоқора тоҷикора тамоман таклиф туркманора гоҳ агар ягон хел таклиф намекарданд дар филм иштирок кардану ба навор гирифтану чӣ ҳамака коли баландтараш кунем агар илоҷ боша баландтар кунем и баъд ҳамин манам савол додам ки алексей сидоров режиссёри филм буд ман гуфтам чӣ хел шид ки шумо тоҷикора таклиф кардед дар филмтон тоҷикора хел маърифӣ карде ин хел чӣ карде баъд ҷавоб дод ки гуфт ки ман дар армия дар аскарӣ дар хизмати ҳарбӣ як гурӯҳ тоҷико қатъи хизмат кардагӣ будам баъд ҳамунҷа ки будани тоҷикора гуфт ман ҳамунҷа фаҳмидам баъд бачаҳои қурғонтепа ва ё туй таклиф карданд баъди хатм кардани баъди адои хизмати ҳарбӣ хона омадану вай қурғонтепа туй таклиф карданд гуфт баъд ман туй омадам қурғонтепа туй омадам ҳамунҷа баъд гуфт ки ман вақте ки дидам тарзи зиндагии халқа
халқи оддӣ, халқи боине, халқи ҷонша метиҳад. Ҳамин меҳмон биёяд, ҳамин фарзандша наметиҳад пеши меҳмон як меҳмондорӣ мекунад ки як чӣ кунед. гуфт ҳамиҷода дили ман ов шид ҳамин хел чӣ. ва гуфт ки ба худам чӣ кардам. Вай мана бо як филми дигаам ба таклиф кардагӣ буд, ба наздики як филми нав гирифтагӣ будем, ҳамунам бо да метавонем андозем ина. Хош. Акай Маҳмадалӣ, ман бо воситаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ хондам, фаҳмидам, яъни интернет ва инчунин чанд ҷо ки шумо чанд вақт бо ташаббусе ки ҷаноби олӣ гирифтааст ва дар ҳар як баромадашон мегӯянд оид ба дастгирии ятимон, бепарасторон, пиронсолон, як иқдоми хеле хуберо ҳам шумо амалӣ месозед ҳамин рӯзҳо. ин ҳаст медони ин чӣ хел бун акн кампири модари дар синни 91 гузаштан ҳамун як таъин кардагӣ буданд ки хай вақте ки ту фарзандора ба воя расондиву ҷобаҷо кардиву соҳиби хонаву дар шидан ҳамун хонаи пиронсолон. Ман гуфтам ту чӯ хонаи пиронсолон мегӯӣ? Мегӯям ман рафтам дидам ҳамунҷара. Яке ман рафтагим шароитшон нағзай. Шароитшон нағзанд. ҳам ҷои кӯдакҳои ятимо ман рафтагӣ, ҳам ҷои чӣ. Баъд модарам таъин кард ки ҳамин як кор кун, дастгирӣ кун ҳамуна. Як чиз чени зуромад, чени дастрас ба тавоногӣ ҳамина дастгирӣ кун. Баъд рости гап ман кадом ҳамин ҳозир дар тоҷикфилм кадом филмое ки кадом иштирок кунам чӣ кунам, ҳамун як маблағе ки пайдо мекунам аз уно бо ҳамун қадари дига қуш мекунам дар ҳамун чӣ. Баъд хонаи мана мисол мактаби махсус кӯдакҳо, мактаби чӣ хонаи ятимон, мактабои ман умуман мактабои кадом ноҳияе ки равам ман ҳаракат мекунам дар пеши ҷавоно, дар пеши мактабои миёна, дар пеши баромад карда. ҳозир як программа сохтем, як оиларо мо дастгирӣ карданием ба сабаби он ки 5 нафаранд. ҳамун 5 нафарда ино дар мактаб интернат ҳозир тарбия гирифта истодан. 2 нафараш биромаданд, 3 нафари дигараш мондагиянд. Ино биромаданд пас инора шиноснома дар кора, як ҷои прописка, як ҷои истиқомат дар кора, як чӣ ҳамин чизора чӣ. Баъд ман ба қавли вай насиҳати модара гӯш карда чӣ карда як ҳозир эълон кардем ки чени дастрас ҳамин мардум дастгирӣ кунанд. ҳамин ту медонӣ як чиз дига, ман дар ҳамин солҳои 90 солҳои душвор буд, вазнин буд. Баъд як рӯз Москава ҳамун кӯдакҳоро гирифта, чӯ Москава ман гуфта истодам ба сабаби он ки ҳамун солҳои 90 ҳамсари мана таклиф карда буданд кор. Москва сафоратхонаи Тоҷикистон дар Россия дар Москва кор мекарданд. Мо оилаи дипломатҳо будем, ҳамчин ҳисоб мехӯрдем. И кӯдакон фарзандон дар мактаби миёнаи Москвара хатм кардагӣ буданд, тамом кардагӣ буданд. Баъд як рӯз боғи ҳайвонот рафтем. Дар боғи ҳайвонот солҳои 90 солҳои чӣ мисол як шер дар як рӯз 5 кило гӯшт мехӯрад ва як гӯшт додан дар кора чӣ хай ҷои маймуно рафтем, ҷои паррандову даррандову моро чӣ. Баъд аҳамият додам дар ҳамунҷа навиштагие ки ана ҳамин хара фалон ширкати Москва хӯрокаву тамоми таъминотша ҳамин ширкат мекунад. ҷои паланго рафтем, унҷа ҳам навиштагие ки фалон ширкат ҳаминона таъмин мекунад хӯрокаву ҳамун. баъд уҷа одамое ки бояд нигоҳ кунанд, буруванд, тоза кунанд, ҳамин корора ҳамин ширкат мекунад. худо товба кардам, гуфтам и ҳайвоноро ихел мекунанд, чӯ мо одаморо наметавонем ин кора карда. барои ҳамин намоиша истифода бурда намоиши шуморо агар илоҷ боша ҳамроҳ ҳамун оилае ки ман гуфта истодам дастгирӣ кунем. шоири бузург гуфтагие ки накарда гунаҳ дар ин ҷаҳон кист? вон кас ки гунаҳ накард чун зист? бигӯ. яъне ҳамаи мо бегуноҳ нестем. ана барои ҳамин ин як дастгирия, як хубай. бинед чӣ хел сарвари давлат кадом ноҳияе ки наравад, куҷое ки наравад, аввал пай қадам ҳамун ҷои ятимо меравад, ҷои ҳамун кӯдакҳо меравад, ҳамуноро дастгирӣ мекунад, чӣ кор мекунад. Инам як ибрат ай, ин як расми хуб ай, ҳамин кора кардан дар кораи.
боз ин тайёр ин мешавад. тайёр мешавад. Анавай декчада ани макарона мепартоем оби гармда, мепазонем. Баъд аз он аз друшлак мегзаронем. Ина дар болош мепартоем, мардума ҷамъ мекунем. касеро ки суҳбат мекунем ҳамеша як дар зиндагӣ як ният аст, орзу аст, як чизе аст ки барои зиндагӣ бо қувват метавад, як мақсад аст. умуман шумо чӣ дар зиндагӣ чӣ орзу доред, чӣ ният доред ки як мехоҳед ки ҳамин хел бошад? ба қавли сӯ о чём мечтаете? орзу дорум ки киностудияи тоҷикфилм зинда шавад ва ҳамун актёрро, режиссёрро, операторро инҷа як проблема аст. ҳамуна ин вазорати фарҳанг, вазорати маориф бояд кадр тайёр кунанд дар дигар давлатҳо, дар Европа, дар Амрико, дар Чин, дар Ҳиндустон, дар Русия. яъне режиссёр, оператор, драматург, композитор ҳамино фирсондан дар кор ки рафта хонанд, ҷаҳондида шаванд, биёянд ҳаминҷа кор кунанд, зинда кунанд. Он таърихе ки мо дорем, таърихи бузурге ки мо дорем, мо метавонем ба воситаи ҳамин телевизион, ба воситаи ҳамин филмҳои таърихӣ, таърихе ки мо дорем дар Осиё ҳеҷ кайн хеле таъриха надорад. барои ҳамин тоҷикфилм бояд як студияи таърихфилм шавад. медонӣ, барое ки он боигарие ки як шоҳномаро бигӣ, як 100 сол филм гирифтан мумкинаи. як шоҳнома худаш. акн ин дигар чор филме гирифтем. шӯи шумо ин Любое блюдо становится вкусным с щедрым летом. Это знает и актер Аловуддин Абдуллаев. И не только он. Делитесь рецептами своих блюд с щедрым летом и выигрывайте сертификаты на бытовую технику. Подробнее на сайте щедрое-лето.tj. акай Маҳмадалӣ, мисол баъзе вақт хӯрок тайёр мекунем, вақти хӯрок тайёр кардан, хӯроки мо тайёр шудааст, мо масалан камде гуруста мемонем, метавонем аз маҳсулоти щедрое лето истифода барем. Масалан бутербродое ки сендвич кунем, мисли ки ҳозир ман барои шумо барои худам молидам, шояд камтар як зеб метиҳем, ина бо ягон кабутия. Инак сендвичҳои мо омодаанд. бо тавсияи якай Муҳаммадалӣ ман аз таъми хеле хубу, таъми нозуку худи занбурӯғҳоро интихоб кардам бо ҳамроҳи қаймоқ, чунки ино акай марҳаматикак бинем кани сендвичҳои аз маҳсулоти щедрое лето. бале щедрое лето. дар ҳақиқат хеле хуб, хуртам ва тавсия метиҳем барои шумо. бо маза. бинандагони азиз, инак бисёр як ғизои хӯроки хеле хубе тайёр шуд. ҳам суҳбати хеле гарму хубе буд бо акай азизи мо Муҳаммадалӣ ва ғизоашон хеле хуб буд. ин бисёр барое ки саросима аст, ин бисёр як чизи нозук омадагӣ. тез хеле чашидан кай бувад монанди дидан бале бед як чашем кани ака. ман хотиррасон мекунам ки бисёр сендвичҳои мо ба акай Муҳаммадалӣ маъқул афтуд ва ман оли идома додам. намақшам дар ҷошай, ҳама чиз дар ҷошай. ҳамаш дар ҷояш, бале. хеле хуб. аз номи сарпарасти барномаи мо маҳсулоти щедрое лето, барое ки шумо дар хӯрок тайёркунӣ ҳамеша аз ин маҳсулот истифода мебаред. барои шумо чун аз як эҳтиром, муҳаббат, ман ин як сабади маҳсулоти щедрое лето. саломат бошед. ин як сола додан ираманда чи? не ин хел ки шумо
тайёр кардасе метавонед чанд муддат мана дӯстони азиз, агар шумо намои шуморо тамошо кардагӣ бошед, назди дарвоза биёед, ман тақсим мекунам шумо. Ташаккур барои ҳамаи шумо ки таклиф кардед дар ҳамин намоиш мо иштирок карда истодем. Барои ҳамаи шумо мана ба навор мегирифтагӣ операторора, тамошобинора, барандаҳора, ҳамара аз сидқи дил, аз таҳти дил раҳмат мегӯм ва саломат бошед. бинандагони азиз, инак бо ҳамроҳи мо бошед. баъд аз чанд лаҳза мо бо шумо ва мехӯрем. бинандагони азиз, инак як пешниҳод барои ҳамаи бонувон ва хоҳарон ва онҳое ки бо маҳсулоти шедрелета кулчақанд тайёр мекунанд. яъне имрӯз ман бо ҳамроҳи шумо як тайёр мекунам як кулчақанднию кекс. кексе ки бисёр сода, оддӣ аст, осон аст тайёр карданаш ва онро мемонем масалан кулчақанди Аловуддин. бинед барои мо чӣ лозим мешавад? барои мо лозим мешавад албатта он як зарфе ки дар онҷо мо тайёр мекунем, 3 дона тухм, мавиз, чормағз, шакар ва ҳатман албатта ва ҳатман маҳсулоти шедрелета хуш ки бошад ва инчунин орд ва дигар маҳсулотҳо хуш ки бошад. дар оғоз мо ба ин ҷо 3 тухмро майда мекунем. ташаккур ба ширкати авранг. аллакай мулоим шудааст. хеле хуб, хеле хуб. акун мо 20 дақиқа интизор мешавем ва кекси мо тайёр мешавад. хуб ки бошад бинандагони азиз, инак акал тайёр шуд, омода шуд. он кекси мо ки мо дар ин ҷо монда будем, аллакай вақт расид ва ҳозир мо онро аз даруни тавдон мебарорем. кекси мо тайёр шуд ва ман мегӯям марҳамат, хӯреду ҳаловат баред. хуш ки бошад барномаи мо идома дорад. бо ҳамроҳи мо бошед. мо бо шумо баъд аз чанд лаҳза боз дар ин ҷо вом мехӯрем. шедрелета сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз 6 сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои волна бурд намоед. тафсилот дар сомонаи shedraeleta.tg ё ин ки телефони 400 500 400. бинандагони азиз, инак ман муаррифӣ мекунам он ғолибоне ки дар ин ҳафта муайян шуданд. инҳо бошанд хоҳарои азизи мо. шуморо табрик мекунем. тағоева мишгона, шумо соҳиби анамин сертификат шудед. муборак бошад ба шумо. ва инчунин наҷотова хоҳари азизи ман дар ин ҷо ҳузур доранд. шаҳрбону аз шаҳри душанбе
барои шумо муборак бошад ва Саиду ва Зуфнуна шумо муборакбод мекунем ки шумо бо маҳсулоти Щедрая лето ғизо тайёр мекунед, аксбардорӣ мекунед ва ғолибан ин сертификатҳо шудед. Саломат бошед ва ҳаминро гуфтанастам онҳое ки ғолиб омадану ба барномаи мо омадан натавонистанд. Инҳо Азимова Гулноз аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд Шарипова Тоҷи Нисо ва Шатманова Матлуба аз шаҳри Турсунзода. Бинандагони азизи мо, барномаи мо ба охир расид. бо барномаҳои Лазиз ба Аловуддин бошед то барномаҳои дигар. Саломат бошед. ҳамагуна таом бо Щедрая лето бо мазза мешавад. Инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. Рецепти таомҳои худро бо Щедрая лето ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. Муфассалтар дар сомонаи Щедрая лето.tj.